Салом, бонувони зебо. Ман ин ҳамон куртае, ки дар наворҳоям ба шумо нишон додам. Тарзи пешакро ба пуштак часпондан. Мана куртаи ман ҳам тайёр шуд. Куртаи оддӣ, миллии оддӣ, мана кокеткадор барои занҳои бузбала. Хеле ки ҳозир шумо медонед, дузандои ҳозира, ҷавонои ҳозира фақат прямои дузиро ёд гирифтан. Ин намуд фасон аз мода буромада рафтест аст. Ва ман хостам, ки ба шумо қадам ба қадам тарзи часпондани ҳамин куртаи миллиро нишон диҳам, ки бисёри занҳо мепӯшанд, хеле мехоҳанд пӯшидан, аммо наметонанд дар куҷо закастиянд. Шумо метавонед дар хона барои худатон, барои модаротон, барои апаву хоҳаротон матоъҳои кӯҳна, куртаҳои кӯҳнаро гирифта переделка карда манамхе курта дӯзед. Қадам ба қадам чихеле ки ман нишон додам, аввал аз тайёр кардани пешак, баъд часпондан. Насиб карда бошад, дар наворҳои оянда ман ба шумо тарзи гирифтани размерро нишон медиҳам ва чӣ хел часпондани қад бо пешак, ман хешто гирдак биёд ва чӣ хел остин партофта истоду манан хел кашиш накунад сини боло. Навор гирифта равон мекунам. Насиб карда бошад, аз ҳамин матоъҳо якеашро пора карда ба шумо тавсия мекунам. Ин матоъҳои ман ҳамаш ҳамхе кокеткадор, занҳои калонсол ва барои занҳои калонсол ва ки манхе мепӯшанд, прямои намепӯшанда.